Салом алейкум хонандагони азиз, имрӯз мо ҳамроҳи шумо мавзӯи дарси 36-ро меомӯзем ки мавзӯи дарси имрӯзии мо бахшида мешавад ба ҳалли нобаробариҳои намуди тангенси x калон аз альфа, тангенси x хурд аз альфа, катангенси x калон альфа ва катангенси хурд аз альфа. Барои ҳал кардани ин нобаробариҳо хеле ки дар дарси гузашта гуфта будем, даври воҳидиро истифода бурда ё ин ки графики функсияро истифода бурда ҳалли ин нобаробариҳоро дида мебароем. Биёед ин мавзӯъро бо мисолҳои мушаххас дида бароем. Мисоли якум талаб карда мешавад ки нобаробарии зеринро ҳал кунем. Менависем. Мисоли якум нобаробарии намуди тангенси x хурд ё баробари 1-ро ҳал мекунем. Барои ҳал кардани тангенси x хурд ё баробари 1 биёед давраи воҳидиро таъсир мекунем ки марказаш дар ибтидои координата хобад. Онро таъсир мекунем x ва y. Барои ин тири тангенс бошад давраро мебурад, онро мувофиқа нишон медиҳем ва дар инҷо нуқта мегузорем ки нуқта ба 1 ва 1 баробар аст. Аз ибтидои карда нуқтаро рост мефарорем ва дар поён симметри рост дар инҷо мефарорем ки бигузор ин хат хати Т ё ин ки хати расанда ба давра мебошад. Ин тир барои тангенс тири расанда ҳисобида мешавад. Азбаски тангенси x ки дар инҷо x тааллуқ дорад аз минуси пи тақсими 2 то пи тақсими 2, пас маҷмӯи ҳалли он аз давраи воҳидӣ дар инҷо нишон медиҳем. Бигузор инҷо 1 бошад. Дар инҷо аломати хурд аз минус 1, яъне дар тарафи чап ҳалли аз тарафи чап то ин нуқта ҳалли ин нобаробариро мувофиқан меёбем ки ҳалли он мувофиқан аз рӯи x1 баробари арктангенси 1 ки қимати он ба пи тақсими 4 даври хурдтарини тангенс ба pn баробар аст. Пас ҷамъи pn-ро ҳамроҳ мекунем ки дар инҷо n тааллуқ дорад ба адади z. Азбас ки тангенс аз минуси пи тақсими 2 оғоз меёбад, пас x2 ин баробар мешавад ба минуси пи тақсими 2 ҷамъи pn ки дар инҷо n тааллуқ дорад ба адади z. Нобаробариро бо воситаи нобаробари дучанда чунин менависем: минуси пи тақсими 2 ҷамъи pn хурд ё баробари x хурд ё баробари пи тақсими 4 ҷамъи pn ки дар инҷо n тааллуқ дорад ба адади z ҳалли нобаробариро ташкил медиҳад. Мисоли дуюмро дида мебароем. Дар шарти мисоли дуюм чунин омадааст: талаб карда мешавад ки нобаробарии зерин ҳал карда шавад. Онро қайд мекунем. Мисоли дуюм. Дар ин мисоли дуюм омадааст се зарби тангенси дар дохили қавс пи тақсими 3 минуси x тақсими 2 қавсро мепӯшем хурд аз реши квадрати аз 3. Барои ҳалли ин нобаробарӣ мо бояд аввал нобаробариро содда кунем. менависем аз инҷо ҳар ду тарафи нобаробариро ба адади 3 тақсим намуда тангенси пи тақсими 3 минуси x тақсими 2 хурд аз реши квадрати аз 3 тақсими 3-ро ҳосил мекунем ва дар инҷо бигузор y баробар пи тақсими 3 минуси x тақсими 2-ро ташкил диҳад. Пас тангенси y хурд аз реши квадрати аз 3 тақсими 3-ро дар аввал ҳал мекунем. Барои ин даврии воҳидиро нишон медиҳем ки даврии воҳидӣ мувофиқан чунин аст: маркази он дар ибтидои координата мехобад x ва y. Онро нишон медиҳем. мо метавонем барои ҳал кардани ин нобаробарӣ якбора тангенси пи тақсими 3 минуси x тақсими 2 хурд аз 3-ро якбора нишон диҳем ки он мувофиқан ба ду нобаробариҳои зерин ҷудо мешавад ки онро бо воситаи зерин ҳал кардан мумкин аст. Тири тангенсро дар аввал месозем ки он мувофиқан чунин аст.
در اینجا یک و مینوسی ریشه کواdraتی از 3 جای دارد. آن را نشان میدهیم. نقطه A این تیری تانگنس می باشد. نقطه A موافقاً با 1 و مینوسی 1 تقسیم ریشه کواdraتی از 3 برابر است که با ما طلب کرده می شود که طرف چپ یعنی از این طرف آغاز می یابد باید یابیم. برای حل آن موافقاً y1 و y2 را در اول می یابیم. می نویسیم y1 برابر است به ارکتانگنسی از بس که خورد از 0 برابر است، پس از این نقطه آغاز می یابد. ارکتانگنسی مینوسی ریشه کواdraتی از 3 تقسیم 3 این برابر است به قیمت آن موافقاً به مینوسی پی تقسیم 6 برابر است. جمع پی ان که در اینجا n تعلق دارد به مجموع عددهای بطون. x دویم یا t دویم باشد از بس که از مینوسی پی تقسیم 6 روانه است. تانگنس خیلی که معلوم است قیمت آن حتما یعنی باز یک بار دیگر می نویسیم قیمت تانگنس از مینوسی پی تقسیم 2 جمع پی ان تا پی تقسیم 2 جمع پی ان جایگیر است که این را به نظر گرفته قیمت موافق آن تا عددی پی تقسیم 2 را روانه می سازیم. پس y دویم آن موافقاً به پی تقسیم 2 جمع پی ان برابر است. نابرابری نمودی زیرین را می گیرد. این را حاضر حل می کنیم. می نویسیم از بس که در اینجا مینوس پی تقسیم 6 خورد از y خورد از پی تقسیم 2 جمع پی ان داده شده است که در اینجا n تعلق دارد به عدد z. به جای y قیمت موافق آن را می گذاریم. مینوس پی تقسیم 6 خورد از y باشد و ما داده شده است پی تقسیم 3 مینوس x تقسیم 2 و خورد از پی تقسیم 2 جمع پی n داده شده است که در اینجا n تعلق دارد به مجموع عددهای z. برای حل این نابرابری ما باید از این نابرابری x را یابیم. پس پی تقسیم 3 را یک بار به طرف چپ و یک بار به طرف راست می گذرانیم. مینوس پی تقسیم 6 مینوس پی تقسیم 3 خورد از مینوس x تقسیم 2 خورد از پی تقسیم 2 مینوس پی تقسیم 3 و جمع پی n که در اینجا n تعلق دارد با مجموع عددهای بطون. یا اینکه با مخرج عمومی میاریم 6 برای یکم 6 و برای 3 2 داده می شود. مینوس 3 پی تقسیم 6 خورد از مینوس x تقسیم 2 خورد از پی تقسیم 6 می شود جمع پی n. اگر هر دو طرفی نابرابری را هنگامی به مینوس 2 ضرب کردن نابرابری زیرین را حاصل می کنیم. به مینوس 2 ضرب کردن نابرابری زیرین را حاصل می کنیم که آن موافقاً چنین می شود. پی کلان از x کلان از مینوس 3 پی تقسیم 2 مینوس 2 پی n حاصل می شود که در اینجا n تعلق دارد به عدد z. یا اینکه موافقاً مینوس 3 پی تقسیم 2 مینوس 2 پی n خورد از x و خورد از p مینوس پی n که در اینجا n تعلق دارد به z قید میکنیم که حل این نابرابری شده میتواند. این از جواب مثالی که با ما طلب کرده شد. مثال سیوم را دیده میبریم. در شرط مثال سیوم چین آمده است؟ طلب کرده می شود که نابرابری زیرین حل کرده شود. نابرابری به نمودی کتانگنسی x خورد یا برابری مینوسی ریشه کواdraتی از 3 داده شده است. برای حل کردن این نابرابری ما باید در اول دوره واحدی را سازیم و در دوره واحدی ما این نابرابری را حل میکنیم. می نویسیم حل. یا اینکه در بعضی موردها گرافیک فونکسیون را نیز ساخته با واسطه گرافیک نابرابری را حل کردن نیز ممکن است. x y دوره واحدی را می سازیم که مرکزش در ابتدای کوردینات است و در آنجا تیری
катангенсро нишон медиҳем. Маркази давра дар ибтидои координата 0 ҷойгир аст. Азбаски катангенс бо тири OX параллел ҷойгир аст, пас ин тири катангенс мебошад. Азбаски катангенс низ аз минуси пи тақсими 2 то пи тақсими 2 ҷой дорад. Пас дар инҷо нуқтаи паи 0-ро қайд мекунем. Аз инҷо то инҷо нуқтаи пи ва азбаски катангенси x ба минуси реши квадрати аз 3 баробар аст. Нуқтаро низ дар инҷо қайд менамоем. Аз инҷо нуқта симметрӣ мегузаронем ва дар инҷо қимати минуси пи тақсими 6 ва қимати 5 пи тақсими 6-ро мувофиқан аз рӯи ҷадвали функсии тригонометрӣ ё давраи воҳидӣ қайд мекунем ки азбаски ба мо лозим аст танҳо қимате ки аз 5 пи тақсими 6 то пи тақсими 6 ё худ аз минуси пи тақсими 6 то 5 пи, пас инро ба назар мегирем ва давраи воҳидӣ ё ин ки ҳалли нобаробарӣ ки дар инҷо ҷой дорад онро менависем. Минуси пи тақсими 6 ҷамъи pn, яъне минуси пи тақсими 6 аз инҷо то реши квадрати аз 3 қимати он ба pn баробар аст ки онро ҳалли ин нобаробарӣ меноманд. Яъне қайд мекунем ки x тааллуқ дорад аз минуси пи тақсими 6 ҷамъи pn то худи pn ки дар инҷо n тааллуқ дорад ба адади z. Яъне дар инҷо x баробар арк катангенси минуси реши квадрати аз 3 ин ба минуси пи тақсими 6 баробар аст ки инро ҳамроҳ мо гуфта гузаштем. Пас маҷмӯи ҳалли нобаробарӣ додашуда қонеъ мекунад аз минуси пи тақсими 6 ҷамъи pn ва то pn ҳалли ин нобаробариро ташкил медиҳад. Мисоли чорумро дида мебароем. Дар шарти мисоли чорум чунин омадааст: ҳамаи ҳалҳои нобаробарии тангенси x хурд ё баробари 2-ро ёбед ки дар порчаи минуси пи хурд ё баробари x хурд ё баробари 3 пи тақсими 2 воқеъ бошад. Биёед ин нобаробариро ҳамроҳ ҳал кунем. Менависем мисоли чорум. Дар инҷо дода шудааст тангенси x хурд ё баробари 2 ва бояд x дар байни аз минуси пи то бояд 3 пи тақсими 2 воқеъ бошад. Барои ҳалли ин нобаробарӣ чунин рафтор мекунем. Биёед аввал мафҳуми тангенси x-ро дида бароем. Чӣ хеле ки мо медонем тангенси x дар ҳама ҳолат дар фосила аз минуси пи тақсими 2 то пи тақсими 2 воқеъ аст. Инро ба назар гирифта нобаробариро ҳал мекунем. Менависем ҳал. Y баробари тангенси x, яъне медонем ки барои он графикро низ сохтан мумкин аст, лекин азбаски дар инҷо y баробари тангенси x аст ва y баробари 2 аст, пас графики функсияро сохта муайян месозем ки графики функсия аз минуси пи то x-и 3 бигузор ва аз минуси пи тақсими 2 то x-и 1 ва аз пи тақсими 2 то x-и 2 воқеъ аст ки дар инҷо буриши графики функсия ва тири y воқеъ аст. Пас мо медонем ки x дар ин ҳолат тааллуқ дорад аз минуси пи то минуси пи ҷамъи арктангенси 2. Қимати арктангенси 2 дар ҷадвал нест, онро бетағйир мегузорем ва минуси пи тақсими 2 хурд аз x ва хурд ё баробари арктангенси 2-ро ташкил медиҳад. Пас чӣ хеле ки аз инҷо мебинед ба мо лозим аст аз минуси пи то 3 пи тақсими 2 инро ба назар гирифта буриши он ки дар порча ҷойгир аст онро дида мебароем ки он дар порчаи аз пи тақсими 2 то пи ҷамъи арктангенси 2 воқеъ аст навишта мешавад. Пас дар ҷавоб чунин қайд мекунем ки ҷавоби нобаробарӣ аз пи тақсими 2 қайд мекунем
мо интервалро ба назар мегирем ва ҷавоби нобаробариро менависем. P тақсими 2 ҷамъи Pn хурд ё баробари x ва ҳам хурд ё баробари P ҷамъи арктангенси 2 ҳалли ин нобаробарӣ шуда метавонад ки ба мо талаб карда шуда буд. Биёед хонандагони азиз, боз як мисоли дигарро менависем ки мисоли ҷамъбастии мавзӯи имрӯзии моро ташкил медиҳад. Талаб карда мешавад ки мисоли панҷум ҳал карда шавад. Менависем мисоли панҷум. Дар мисоли ниҳоӣ талаб карда мешавад ки нобаробарии намуди тангенси x калон аз 1 ҳал карда шавад. Барои ҳал кардани тангенси x калон аз 1 чихеле ки арктангенси x дар фосилаи аз минуси P тақсими 2 то P тақсими 2 воқеъ аст, инро ба назар мегирем ва y баробари 1 аст, яъне y баробари 1 ин як функсие ки тири y-ро бо воситаи 1 мебурад, бо тангенс нуқтаи буришро ташкил медиҳад ки нуқтаи буриши он мувофиқан ба P, 2P ва ғайрҳо бурида мегузарад. Пас инро ба назар мегирем. Азбас ки арктангенси 1 баробари P тақсими 4 мебошад, пас нобаробариро ба чунин ҳал навишта мумкин аст. Яъне x-и якум ин баробар аст ба арктангенси 1, яъне ки P тақсими 4 ҷамъи Pn ки дар инҷо n тааллуқ дорад аз z ва x-и дуюм бошад баробар аст ба Pn, то есть P тақсими 2 ҷамъи Pn ки дар инҷо n тааллуқ дорад ба адади бутун, ҳалли ин нобаробарӣ мешавад. Пас x дар байни x1 ва x2 воқеъ аст. Инро ба назар гирифта ҳалли умумии нобаробариро ба намуди зерин чунин навишта мумкин аст. Менависем P тақсими 4 ҷамъи Pn хурд аз x ва хурд аз P тақсими 2 ҷамъи Pn ки дар инҷо n тааллуқ дорад ба маҷмӯи ададҳои бутун, ҳалли ин нобаробарӣ шуда метавонад. Пас дар ҷавоб қайд кардан лозим аст ки ҳалли нобаробарӣ дода шуда маҷмӯи ҳалҳо аз P тақсими 4 ҷамъи Pn хурд аз x ва хурд аз P тақсими 2 ҷамъи Pn мебошад. хонандагони азиз, барои мустаҳкам кардани мавзӯи имрӯза ба шумо якчанд мисолу масъалаҳо пешниҳод карда мешавад ки онҳоро бояд иҷро кард. Бо ҳамин мавзӯи имрӯзӣ мо ба анҷом расид. Хайр то дарси оянда муваффақ бошед.